Шайх Саъди як қисса дорад. Абустон мега, як инсон, бисёр инсони, яъне, бахил буд, инсони мумсик буд, дилтанг буд. Як рафиқу як дӯсти ҷонӣ дошт, як дӯсти бисёр, мега, наздик дошт. Дар ҳаёташ, мега, як бор ҳамун дӯсташ хонаш меҳмонӣ омад, хонаш меҳмонӣ омад. Акнун бахилам боша, ҷои, яъне, ҳимматбаландиш омадааст, бояд як зиёфате нишон диҳад, чунки доим вақти хонаи ӯ мерафт, меҳмондориш мекард, иззатш мекард. И бахил, мега, фарзандша наздиш фарёд кард, гуфт: «Писарам, иҷа биё, наздум биё». Гуфт: «Падар, чӣ мегӯ, фармо». Гуфт: «Писарам, — гуфт, — ин дӯсти ҷони ман аст». Гуфт: «Кай хонаи и бурам, мана бисёр зиёфати хуб мекунад». Гуфт: «Ина пула аз ман бигир, рост бозор бура, беҳтарину пештарин гӯшти бозора бихар, биё, то ин ки мо ба ин, яъне, дӯстмона зиёфат кунем». И якум фарзанди ҳамон бахил ки буд, фарзанди ҳалолӣ, пула гирифт, мега, рост назди қассоб рафт, назди гӯштфурӯш. Гуфт: «Беҳтарин гӯшта барои ман буди, ки як рафиқи наздики падарам омадааст, бояд ӯро зиёфат кунем». Мега, и гӯштфурӯш гуфт ки оз ман, гуфт, барои ту як гӯште медиҳам, гуфт, ки мисли маска бар ин мулоим аст. Вақти ин чиза, мега, аз гӯштфурӯш фаҳмид, фикр кард и фарзанди бахил, гуфт: «Аз гӯшта маскан, яъне, беҳтар буд, ки гӯшта ба маска мисол оварда истода, маскан арзонтара». Гу мера, маскан мехарад. Пула тегу ахир пулша гирифт, мега, пула гирифт, рост назди маскафурӯш рафт. Гуфт: «Бародар, — гу, — як дӯсти азизу бисёр наздик падар омадааст, бояд зиёфат кунем, беҳтарини, яъне, ҳамин масканта барои ман бутӣ». Гуфт: «Ҳозир як маскае метун барод, ки асал бар ин ширин ай». А бес бес, гу, пулома бутӣ. Гу: «Ай маскада асал хуб будай, ки маскаша ба асал мисол оварда». Мега, пула гирифт, рост, мега, назди асалфурӯш рафт, назди асалфурӯш рафт. Гуфт ки: «Ай бародар, — гу, — як беҳтарини асал та барои ман бутӣ, ки рафиқи падарам омада, бояд иззат меҳмондориш кунем». Асалфурӯш гуфт ки ҳозир, гуфт, ман як асалат метим, гуфт, об бар ин соф ай, мисли об бар ин соф. А шир, гуфт, ман ёфтамаш, пула ақиб бите. Гуфт: «Дар назди хонам як чишмаи бисёр обу софи тоза, гуфт, оби ширин ай. Мерам, гуфт, як кузаи ҳаму, яъне, чашма об мегирам, падарам хати рафиқш мезана оби чашмара, аз ҳама ино об хуб буда». Баъд ҳазрат гашт омад, мега, ин фарзанд як кузаи ҳаму чашма об гирифт, рафт назди меҳмону падараш гузошт. Баъд падараш пурсид, гуфт: «Фарзанд, чи ай, ман туро ба гӯш рои кам об овардай?» Ими ҳодисаи як ба як, мега, нақл кард: «Назди гӯштфурӯш рафтам, гуфт, гӯштет мету, мисли маска. Гуфтам, ай гӯшта маска хубтар. Ӯ гуфт ки, яъне, маскаи мету, мисли асала. Қисса кӯтоҳ, аз ҳама беҳтар ами об буд, аз қати рафиқи дӯсту дакун оба бизане». Ҳазрат, мега, аз ҷош хеш ту фарзандша да оғӯш гирифт, ай пешониш буса кард, гуфт: «Бачам, дига ман шубҳа надорам, ту фарзанди ҳалоли ман будай. Ман ҳамаи корум ами хелай», гуфт, «мана». Баъд гуфт: «Бачам, не ки як чиза мепурсумод. Ту и қадар гашти, назди гӯштфурӯш рафтӣ, назди маскафурӯш рафтӣ, назди асалфурӯш рафтӣ, ту фикр накардӣ, ки ҳамин попушиё таҳош хӯрда мешаванд?» Мега ин шахсият, ин фарзанд: «Падар, — гуфт, — қадар содае мана фикр нако. Ман вақте фаҳмидам, ки рафиқи наздикта, попушиё мя пӯшидам, рафтам, ин попушиё худам таҳошон чи нашаванд». Мақсад ки таъсири бахилӣ, бародари азиз, дар фарзандам таъсир мекунад. Ба ҳамин хотир шумо, бародари азиз, ҳаракат кунед, ки имрӯз ба ғайрат боше, яъне ҳимматбаланду ҷавонмард боше, то ин ки фарзандои шумо ҳам ба ғайрат бошанд, ҳимматбаланд бошанд, ки баъди рафтан ту фарзандо ҳам ба некӣ ёд кунанд. Ӯ чизе ки аз шумо мондааст, дар ҳақту хайру саховат кунанд, дар ҳақтун дуо кунанд, то ин ки фоидааш барои шумо бирасад. Парвардигори ҷамъияти моро